ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи Нокаут.tg қарор доред ва ин аллакай барномаи 40-уми Чигаб мебошад ки мо пешкаш шумо карда истодаем. умедворам ки шумо барномаи Чигабро ҳама рӯза интизор ҳастед. дар ягон ҷо ба ҳузури шута лайка зеркнед, мо боша видеоролика сар мекунем. дӯстон, пеш аз саршавии видеоролика ҳамаи шумо хоҳиш мекунам ки аллакай дар ҳудуди Федератсияи Русия Инстаграмро маҳкам карданд ва бе кӯмаки VPN шумо вориди Инстаграм шуда наметавонед. ин дафъа аллакай навбати YouTube аст дӯстон. аз ҳамин хотир аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам ки ба телеграми мо обуна шавед, то ки якдигарро гум накунем ва ҳамеша дар алоқа бошем. ҳама рӯза хабарҳо дар телеграми Нокаут.tg пешкаш мегарданд. сараввал каме дар бораи Гилберт Бёрнс ва Ҳамзат. ҷанговари вазни нимиёна рақами дуюми дар рейтинги вазни нимиёна, рақиби навбатии Борис Чимаев Гилберт Бёрнс оиди омодагии худ боз ҳарф зад. ман ду гӯштингири сахтро аз Федератсияи Русия ба иҷора гирифтам, то ки онҳо ба омодагии ман дар ин муҳориба кӯмак кунанд. онҳо аз ман хоҳиш карданд ки ман номи онҳоро фош накунам ва ман розӣ шудам, чунки онҳо хело дигаргуниҳоро ба ман нишон доданд ва стили манро иваз карданд. ба ман ҳамеша усули даромад дар кӯча писанд буд, аммо гӯштинги рӯсҳо ба куллӣ фарқ мекунад. онҳо дар назар ба қувват метованд, аммо ин тавр нест. бале онҳо ба қувватанд, аммо ҳамаи кор аз техникаи онҳо вобастагӣ дорад. ман бо онҳо хело чизҳои муҳимро ёд гирифтам. на танҳо муҳофизат кардан, балки ба пеш ҳамла карданро низ ёд гирифтам. агар ин усулҳоро шумо ба кор баред, албатта шумо дар кадом ҳолате ки қарор надошта бошед, ғолиб мешавед, гуфт Гилберт Бёрнс. хотиррасон мекунам ки муҳорибаи Ҳамзат Чимаев ва Гилберт Бёрнс рӯзи 10 апрел дар турнири UFC 273 дар Ҷексонвилл баргузор мегардад. дӯстон, бисёре аз шумоён хоҳиш кардед ки мо дар бораи Муҳаммад Мукаев маълумот пешкаш кунем. мо барои шумо маълумот ҷамъоварӣ кардем. аз ҳамин хотир лайкро барои меҳнатҳои мо дареғ надошта, бо боварӣ зер кунед. ҷанговари ҷавон бо номи Муҳаммад Мукаев аллакай ҳамин рӯзҳои истироҳатӣ хича дар турнири UFC Лондон нишон медиҳад. Муҳаммад Мукаев 30 июли соли 2000 дар шаҳри Буйнакси ҷумҳурии Доғистон таваллуд шудааст ва аз синни 10 солагӣ дар Лондон зисту зиндагонӣ мекунад. рекорди касбиу аз 6 ғалабаи бебохт иборат мебошад. ӯ дар муҳорибаҳои Bravo FC баромад карда ғалабаро ба даст овардааст. хотиррасон мекунам ки ӯ дар корномаи варзишии худ дебюти аввалини худашро дар UFC мегузаронад. ӯ дар мусоҳиба оиди аз ҳама чемпиони ҷаҳони UFC шуданаш ҳарф зад. биёен суханҳои Муҳаммадро гӯш мекунем. албатта мақсади асосии ман чемпиони ҷавонтарин дар таърихи UFC шудан мебошад. 100%. ман боварӣ дорам ки ин корро карда метавонам. рақиби ман барои ба топ 15 наздик шудани ман ба ман кӯмак мекунад. агар ин гуна нашавад ҳам, ҳамеша бо ҷанговари муҳориба кардан лозим аст ки номаш машҳур шуда бошад. ман ҳеҷ гуна фишору таҳдид ба тарафи худ намебинам. чӣ гуна таҳдид? аз кӣ? дастаи ман ба ғалабаи ман боварӣ дорад. наздикони ман низ ба ман боварӣ доранд. ин роҳи дуру дароз аст. агар ман дар соли 2023 чемпион нашавам, ин маънои онро надорад ки ман наметавонам. ман танҳо ба он боварӣ дорам ки ба ин кор қодирам ва ман барои мақсадро амалӣ кардан ҳамаи корро мекунам. соли 2011 дӯстон, Ҷон Ҷонс Маурисио Руаро шикаст дода дар вазни нимвазнин соҳиби камарбанди UFC гардида буд. то 4 моҳ мондани 24-солагиаш Ҷон Ҷонс чемпион шуда буд. аз ҳамин хотир барои рекорди Ҷон Ҷонро шикастан ба Муҳаммад Мукаев лозим меояд ки то моҳи марти соли 2024 чемпиони UFC гардад. аввалин муҳорибаи Муҳаммад Мукаев дар яке аз ташкилотҳои бақуввати ҷаҳон рӯзи 19 март дар турнири UFC Лондон ба нақша гирифта шудааст ки рақиби ӯ дар ин муҳориба Коди Дарден мебошад. агар муҳорибаи Муҳаммадро тамошо кардан хоҳӣ, пас ба телеграми мо обуна шав, чунки дар телеграм видеои муҳориба бепул ба таври пурра пешкаш мегардад. хуб, акнун мегузарем ба хабари асосии видео. дӯстон, боз ҳам хабарҳои нохуш барои мухлисони тоҷик. боз ҳам нағмабозӣ бо терминатори тоҷик. расман муҳорибаи Фаридун бо лақаби терминатор Одилов бар зидди ҷангавари қазоқ, чемпиони пешнаи ташкилоти JFC Даврен Ермеков, ки рӯзи 1 апрел дар турнири Eagle FC 47 ба нақша гирифта шуда буд, ба муҳлати номаълум гузаронида шуд. дар ин бора аввалин шуда саҳифаи расмии ташкилот хабар дод. маҷбурем ки ба шумо оиди карди турнири Eagle FC 47, ки рӯзи 1 апрел дар шаҳри Пенза ба нақша гирифта шуда буд, ба муҳлати номаълум гузаронида мешавад хабар диҳем. аниқтараш моҳҳои май-июн ба нақша гирифта шудааст. сана ва макони баргузоршавиро мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ ба шумо хабар медиҳем. аз нафароне ки аллакай чипта харидорӣ кардан бахшиш мепурсем. оиди баргардондани чиптаҳо ба кассир.ру муроҷиат кунед, менависад ташкилоти Eagle FC.
албатта дӯстон ин хабари бад ва нохуш аст баҳри тамоми мухлисони тоҷик ва баҳри тамоми мухлисони Фаридун. Фикри шахсии ман ҳамоно иваз нашудааст ва чӣ хеле ки мебинем ташкилоти Eagle FC бо чемпионҳои худ ҷиддӣ ҳамкорӣ ва муносибат намекунад, чунки ин бори аввал нест ки турнирҳои Eagle FC барҳам хӯрда истода бошанд ва махсусан муҳорибаи Фаридун Одилов. Дар аввал Марсио Сантос вазни асосиро иҷро накард, пас аз он Шлеменко то ин ҷониб омодагии худро кашол дод, пас аз он бошад акнун ба муҳлати дигар гузарондани турнир. Фаридун Одилов бозичаи дасти Eagle FC гаштааст дӯстон. Ана ҳамин хел. бовар кунед дӯстон, дар ягон гуна ташкилоти дараҷаи байналмилалӣ бо чемпионҳои худ ин гуна муносибат намекунанд, чӣ гунае ки дар Eagle FC бо чемпионҳои худ муносибат мекунанд. Ман на танҳо аз Фаридун, балки аз дигар варзишгарони тоҷике ки дар ин ташкилот ҳастанд хоҳиш мекунам ки шартномаҳои худашонро хат кунанд ва дар ин ташкилот дигар баромад накунанд. ҳар як варзишгар ба худ номусу шарафи варзишӣ дорад. Наход ки мо ин гуна номусу шарафи баланди варзишӣ надошта бошем, ҳол он ки мо дар ин ташкилот чемпион дорем. бо чемпиони мо ин гуна муносибат мекунанд. Барои Фаридун ин хело давраҳои безеб аст. Ҷанговар дар як сол на кам аз 3-4 муҳориба бояд гузаронад, аммо чӣ хеле ки мебинем ин тавр нест. Хуб дӯстон, ин танҳо фикри шахсии ман буд. Агар бо гуфтаҳои ман розӣ бошед, дар зери видео парчами худамонро гузоред. Агар розӣ набошед, фикратонро нависед. Мақсади мо танҳо ҳақиқатро ба шумо пешкаш кардан. хулоса баровардан ин кори шумост. хулосаи шумо барои пешравии мо зарур ва муҳим мебошад. раҳмат ки видеоролика то охирша тамошо кардем дӯстон. ҳамун лайка зер кардана фаромӯш накунед. ягон ҷои мушкилӣ надорад. аз лайки шумо барои мо ягон фоидае нест. ҳамин қадар ки видео дар рекомендатсияи YouTube бошаду дигар бародарони мо низ аз ҳақиқати кор огоҳ бошанд. то барномаи навбатии Чӣ гап, хонаободу сарбаланд бошед.